ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони гиромӣ, влоги имрӯзаамонро аз хабарҳои хуш оғоз мекунем. имрӯз ман мошини аввалинамро аз маоши атомӣ харидорӣ кардам духтаро, ва ба ҳамаи шумоён низ ҳамин рӯзҳои хурсандиро таманно дорам. шукри худованд мекунам, ки ширкати атомӣ дар зиндагии ман пайдо шуд. баъдан аз наставницам сипосгузор ҳастам, ки дарҳои атомиро барои ман боз кард ва маро бо атомӣ шиносоӣ кард. сипоси худро ба командаи беҳтаринам мерасонам, ба гурӯҳи гулдухтарони муваффақ, ки ба ман бовар карданд ва маҳз маро интихоб карданд. айни замон бо ман 2000 зиёд занҳо ҳамкорӣ мекунанд ва ҳамаашон аз кори худ розӣ ҳастанд. ва аксарияти занҳое, ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд, аз дигар ширкатҳо таваҷҷӯҳ кардагӣ ҳастанд. худи ман низ аз ширкати Фаберлик омада дар ширкати атомӣ муваффақ шудагӣ ҳастам. ширкати атомӣ дар ҳақиқат дорои маркетинг плани озод аст духтаро. маркетинг плани озод чиро дар бар мегирад? Яъне харидҳои маҷбурӣ надорад, харидҳои ҳармоҳа надорад ва балҳоятон намесӯзад. онҳое, ки коркарданӣ ҳастанд, марҳамат ба командаи ман ба рақамҳои рӯи экран нависед. оиди кор, оиди маҳсулотҳои босифат маълумоти пурра медиҳам. креми аз ҳама бюджетный дар ширкати атомӣ ана ҳамин набори гидросияни. ин сыворотка, ҳам сыворотка ва ҳам тонер, два в одном. аввал ин кати рӯҳотона тоза мекунед ватни дискати, баъдан аз ана ҳамин креми увлажняющий уже ман ина истифода бурдам, 5-6 моҳ боз истифода мебарам. беҳад креми хуб бароям писанд омад. барои рӯйҳои сухой, яъне рӯйҳои пӯсти хушк. креми беҳтарин аст, набори беҳтарин, барои ҳаматон тавсия медиҳам. нархи набор 3100 рублей. барои заказ метавонед ба ватсапи ман нависед ё ки ба рақамҳои рӯи экран нависед. аминка, аминка, тётям помаши. холаҳош бахайр кун, амина. тамошобинон, ва ниҳоят баҳор омадааст шаҳри моваям. ҳавои имрӯз беҳад гарм, 25-26 градус. аминаям прогулка баровардем. имрӯз хонаи мо омад соҷида қати амина. аммаҳош кати прогулка карда гаштааст. инҷа духтаро тюлпанои ман баромада истодааст кам кам, майда майда. бояд ана ин балонам хокаша иваз кунам. ана ин вешалка бошад, вешалки сафеда барои каду инҷа мондем. каду мешинонем болои ана ҳамин вешалка кати. вешалкаи партофтанӣ будем, лекин ҳамин кадуя мепечонем гуфта мондам. ана инҷа ва бояд аисти харидорӣ кардагима монем. ҳоли дертар мемонам, борониҳо гузарад. инҷа бошад ромашка. ана унҷа кабутӣ, зелень, зелени сельдерей, сельдерей кати пиёз. инҷа пион, клубникаям имрӯз об рехтем, удобрения кати якҷоя карда. ин бошад турецкий роза. тамошобинони гиромӣ, инҷо бошад турмацин баъди беҳтарини ширкати атомиро барои шумо пешкаш менамоям. турмацин аз дарди пойҳо, аз дарди зонуҳо, аз артрит, артроз барои шумо кӯмак мекунад. турмацин дар таркибаш куркума ва калтсий дорад. куркума воспаленияи пойҳоро бартараф мекунад. калтсий бошад дардҳоро бартараф мекунад ва пойҳои шуморо барқарор мекунад. барои заказ кардан, барои маълумот гирифтан метавонед ба ватсаби ман нависед ё ки ба рақамҳои рӯи экран нависед. айни замон турмацин ва калтсий дар наличие ҳаст. Свойствами мощными биоактивными
соединениями. В Индии она уже давно используется не только как специя, но и как лекарственное средство при лечении суставов и различных нарушений опорно-двигательного аппарата. Белые таблеточки – это метил. Пришла мама и говорит: спасибо за турмацин. Что случилось, расскажи. Не могу нарадоваться. Начала пить. Сегодня уже 8-й день, да, пью. Сразу на 4-й день я почувствовала, что у меня нога перестала болеть. У меня же коленка болела до этого, вперед. Где-то с полгода, наверное, начала болеть. А в последнее время она уже так припухла немножко. В больницу я не ходила. И руки сжимать мне стало тяжело, пальцы. Сейчас я вот 8-й день пью, да, руку стала сжимать, представляешь, сила в руках появилась. Косточки на руках перестали болеть. А коленка вообще прошла, перестала, опухоль сошла, коленка перестала болеть. Классно. Я не могу нарадоваться теперь всем, кого не вижу, всем говорю про это. И пишу, и говорю, короче. Вообще, знаешь, не могу прям нарадоваться. Очень хороший такой препарат, БАДы хорошие. Видишь, как этот моим суставам прям помогло. Еще сколько мне пить? Считай, на 2 месяца он. Классно, хорошо. زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستیست یا پنداری بودن زندگی دیداری یاری محجبی